дар доираи баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе рӯзи фарҳанги шаҳри Бохтар бо шукӯҳу шаомати хос баргузор гардид. чорабинии симои воқеии рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии шаҳри Бохтарро бозгӯ намуда, имконияту дастовардҳои онро ба сокинону меҳмонони пойтахт муаррифӣ кард. аз лаҳзаҳои нахустини чорабинӣ меҳмонон бо намоиши васеъи маҳсулоти кишоварзӣ, саноатӣ, маҳсулоти коркарди ватанӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ ошно гардиданд. растаҳои идона бо меваю сабзавоти тару тоза, маҳсулоти хушсифати озуқаворӣ, анвои маҳсулоти саноатӣ ва намунаҳои ҳунарҳои миллӣ оро ёфта, фазои идонаи боғро боз ҳам рангоранг гардонида буданд. қисмати муҳими чорабинӣ намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ буд. сокинони шаҳри Душанбе имконият пайдо карданд ки маҳсулоти тару тозаи истеҳсоли кишоварзони шаҳри Бохтарро мустақиман бо нархҳои дастрас харидорӣ намоянд. дар гӯшаҳои намоишӣ гӯшт, орд, гандум, картошка, пиёзу помидор, бодиринг, сабзавоти гуногун, ангур, тарбузу харбуза ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ пешниҳоди харидорон гардид. фаровонии маҳсулот ва сифати баланди он далели равшани рушди соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри Бохтар арзёбӣ гардид. бо истифодаи самараноки замин, ҷорӣ намудани усулҳои муосири кишоварзӣ, васеъ намудани майдони кишт ва гирифтани чанд ҳосил аз як қитъаи замин, имрӯз истеҳсолкунандагони шаҳр тавонистанд ҳаҷми истеҳсолотро зиёд намуда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми назаррас гузоранд. дар ҷараёни чорабинӣ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва вилояти Хатлон аз гӯшаҳои намоишӣ дидан намуда ба дастовардҳои меҳнаткашон баҳои баланд доданд. таъкид гардид ки пешниҳоди маҳсулоти босифат бо нархҳои дастрас дар таъмини бозори истеъмолӣ, ғанӣ гардонидани дастархони мардум ва нигоҳ доштани мӯътадилии нархҳо нақши муассир дорад. рӯзҳои фарҳанги шаҳри Бохтар дар пойтахти кишвар ба як ҷашни воқеии дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ва муаррифии имкониятҳои шаҳр табдил ёфт. сокинони ободгару созандаи шаҳри Бохтар бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз истиқлоли давлатӣ дастовардҳои меҳнати худро пешкаши сокинону меҳмонони пойтахт намуданд. дар баробари намоиши маҳсулоти кишоварзӣ барномаҳои гуногуни фарҳангиву фароғатӣ низ ташкил гардида буданд. сурудҳои ватандӯстона, рақсҳои миллӣ, саҳнаҳои театрӣ ва барномаҳои ҳунарии аҳли фарҳанг фазои идонаро боз ҳам дилнишин гардонида, таваҷҷӯҳи меҳмонон ва сайёҳонро ба худ ҷалб намуданд. дар растаҳои намоишгоҳ инчунин маҳсулоти саноатии шаҳр ба маъраз гузошта шуд. корхонаҳои истеҳсолӣ, соҳибкорон, намояндагони бахши хусусӣ ва минтақаи саноатӣ навгониҳои фаъолияти худро пешниҳод намуда нишон доданд ки шаҳри Бохтар имрӯз ба яке аз марказҳои муҳими саноатии вилояти Хатлон табдил ёфтааст. дар гӯшаҳои алоҳида муассисаҳои олӣ, таълимӣ, томактабӣ, тандурустӣ ва ташкилоту муассисаҳои хизматрасонӣ имкониятҳои худро муаррифӣ намуда аз дастовардҳои солҳои охир маълумот пешниҳод карданд. зимни боздид аз намоишгоҳ масъулини рушди босуръати иқтисодӣ, татбиқи сиёсати созандаи давлат, сулҳу суботи пойдор ва меҳнати содиқонаи мардумро асоси пешрафти соҳаҳои гуногун арзёбӣ намуданд. дар намоишгоҳ аҳли маорифи шаҳри Бохтар низ бо пешниҳоди корҳои эҷодӣ, саҳнаҳои тарбиявӣ ва барномаҳои маърифатӣ фаъолона иштирок намуда саҳми худро дар рушди соҳаи маориф муаррифӣ карданд. пешниҳоди номгӯи зиёди маҳсулоти саноатӣ нишон дод ки дар шаҳри Бохтар татбиқи ҳадафи чоруми стратегии мамлакат саноатикунонии босуръати кишвар бо натиҷаҳои назаррас идома дорад. бо ҷалби сармоя, дастгирии соҳибкорӣ, амалисозии имтиёзҳои давлатӣ ва фаъолияти густурдаи бахши хусусӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ сол аз сол афзоиш ёфта, навъҳои нави маҳсулот ба роҳ монда мешаванд. дар ин раванд барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ ва рушди иқтисоди маҳаллӣ мусоидат мекунад. шаҳри Бохтар яке аз шаҳрҳои саноатии ҷумҳурӣ буда дар он зиёда аз 56 корхона ва коргоҳҳои истеҳсолии саноатӣ ба қайди давлатӣ гирифта шуда 102 номгӯи маҳсулотҳои саноати коркардро истеҳсол менамоянд. аз ҷумла аксарият номгӯи маҳсулотҳои саноатие ки истеҳсол мегарданд
аз ҳисоби номгӯи маҳсулотҳои воридот ивозкунанда буда тавассути ворид намудани хатҳои технологии муосир ва ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ намудани маҳсулотҳо дар бозори дохилӣ харидорони худро пайдо намуданд. дар идомаи намоишгоҳ барномаҳои варзишӣ низ баргузор гардиданд. варзишгарони шаҳри бохтар маҳорати худро дар намудҳои гуногуни варзиш нишон дода собит сохтанд ки барои рушди варзиш ва тарбияи насли солим дар шаҳри бохтар шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. ҳамзамон гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ аз сертамошобинтарин бахшҳои намоишгоҳ буд. дар ин ҷо намунаҳои беҳтарини чакандӯзӣ, зардӯзӣ, қолинбофӣ, кулолгарӣ, кандакорӣ, гулдӯзӣ ва дигар ҳунарҳои сунъатии миллӣ пешниҳоди меҳмонон гардида маҳорати ҳунармандони шаҳр таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба худ ҷалб намуд. ҳамчунин дастархони миллӣ бо анвои гуногуни таомҳои тоҷикӣ, шириниҳои миллӣ ва маҳсулоти коркарди ватанӣ ороста шуда фарҳанги ғании меҳмондории тоҷиконро таҷассум мекард. таъкид гардид ки шаҳри бохтар имрӯз ҳамчун маркази маъмурии вилояти хатлон дар самтҳои кишоварзӣ, саноат, маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва варзиш ба пешрафтҳои назаррас ноил гардидааст. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳр даҳҳо иншооти иҷтимоӣ, маориф, тандурустӣ, фарҳангӣ ва истеҳсолӣ сохта ба истифода дода шуда корҳои созандагию ободонӣ бо маром идома доранд. зимни суханронӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти вилояти хатлон ва шаҳри бохтар таъкид шуд ки нақшаи бунёди беш аз 300 иншооти таъиноти гуногун бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ пурра иҷро гардида ҳамзамон амалисозии як қатор лоиҳаҳои нави сармоягузорӣ идома дорад. зикр шуд ки бо дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумат шаҳри бохтар имрӯз симои худро куллан дигаргун намуда ба маркази муҳими иқтисодӣ ва фарҳангии минтақа табдил ёфтааст. бегоҳии ҳамон рӯз аҳли фарҳанги шаҳри бохтар дар саҳнаи асосии боғ барномаи мукаммали консертиро манзури сокинону меҳмонони пойтахт гардониданд. сурудҳои ватандӯстона, рақсҳои дилнишин ва саҳнаҳои ҳунарӣ аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ, сулҳу ваҳдат, дӯстӣ ва меҳнати созандаи мардум васф намуда аз ҷониби тамошобинон гарму самимӣ истиқбол гардиданд. дар фарҷоми чорабинӣ як қатор собиқадорони меҳнат, фаъолони ҷомеа, намояндагони касбу кори гуногун ва аҳли фарҳанг барои саҳми арзандаашон дар рушди шаҳр бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. ҳамин тавр рӯзҳои фарҳанги шаҳри бохтар дар шаҳри душанбе ба як намоиши воқеии дастовардҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии шаҳр табдил ёфта бозгӯи заҳмати созандаи мардум, имкониятҳои васеъи рушди минтақа ва фазои сулҳу суботи тоҷикистони соҳибистиқлол гардид. худойдоди раҷаб, зуҳурддини маҳмуд, манучери одина барои барномаи ахбор.